ин ҳавлие ки иборат аз 7 сотиқ замин ва 6 дар хона як плюси бениҳоят муҳим дорад. ин плюс дар он мебошад ки ҳавли аллакай ба ду қисм тақсим шудааст. 3.5 сотиқи дута дарвоза дорад. барои ҳамин агар шумо акаву додар ё ки дӯсти наздик бошед, метавонед ин ҳавлиро харидорӣ карда яку якбора ба ду қисм тақсим кунед. дута замини чоркунҷа дар минтақаи бениҳоят хуб бо барқ ва об таъмин мебошад. бинед чӣ қадар фишори об баланд аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. хона дар тарафи айни гарадогда ҷойгир мебошад, поёнтар аз бозори Балх. аз ин тараф маркази айни, ба тарафи дасти чап поён мерем, роҳ ба сӯи бозори Балх ва управлени гаӣ. аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Исор. хонаи фурӯшимон дар маъна ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба маъна ҳамин кӯча меравем. аз ин тараф мо омадем ҳаммараҳо то ҳавлия асфальт кардагӣ ва ҳардуи дарвозаи ҳавлии фурӯши имрӯзаамон. ҳавлӣ дар умум иборат аз 7 сотиқ замин ва 6 дар хона мебошад. боз хотир расон мекунем дар мансарди ҳамин бино боз 100 квадрати дигар хона ҳаст, хонаи бетаъмиркардагӣ. масоҳати умумии ҳамаи хонаҳо ки дар якум ошёна мебошанд 176 метри квадратӣ. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. ҳуҷҷатошам 100% қоидавӣ бе ташвиш. дар шаҳраки айнӣ ҷойгир мебошад. боз такрор мекунем, поёнтар аз бозори Балх. ҳама чиз дар назди ҳавлӣ ҳаст. бе ташвиш дӯстони азиз. мактабам ҳаст, литсей, садик, масҷид, беморхона, мағозаҳо бошад беҳисоб. нархи ҳавлӣ 1,250,000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад. барои харидорҳои аниқ рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест, аз мо танҳо реклама. ба ҳамин абзори хонаҳо ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, агар шумоям хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Dom TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. дӯстони азиз, лайкро фаромӯш накунед. видеоро ба одаме ки ин хона ба вай маъқул мешавад падилитса кунед. то боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.